салому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо ва боз бо шумо ҳастем канали Шермардон ва имрӯз тасмим гирифтем ки беҳтарин хабарҳоро аз ММА пешкаши шумо намоем ва аз ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем дар канали мо обуна шавед, зеро канали мо нав ташкил аст ва ба кӯмаки шумо ниёз дорем. Агар дар канали мо обуна шуда бошед, дар видео лайк монда боше, мо оғоз мекунем видеои имрӯзаро. Рафтем. дар нишасти хабарии охирин варзишгари Русия Хабиб Нурмагомедов дар бораи нақшаҳои худ барои ояндаи наздик гуфт.Варзишгар инчунин корҳоро оид ба рушди варзиш дар Осиёи Марказиро эълон кард. Чанде пеш қаҳрамони UFC аксияи GFC-ро харид, ки акнун ба UFC Eagle Fighting Championship номида шуд. аз Хабиб пурсиданд ки оё ӯ дар Тоҷикистон ягон мусобиқа баргузор кардани аст ё не, ки дар савол ҷавоби мусбат гирифтанд. Бале, мо мехоҳем ки мусобиқа гузаронем. Танҳо медонем ки дар он ҷо талабот зиёд аст. шумо аллакай варзишгаронро доред ва омодаед ки ҳама тамошобинонро ҷамъ кунед, гуфт Нурмагомедов. Варзишгар афзуд ки дар Тоҷикистон мухлисони зиёд дорад ва ин ташаббуси ӯ дар сатҳи давлатӣ дастгирӣ хоҳад ёфт. соли оянда мо мехоҳем ҳадди аққал як мусобиқа дар Душанбе баргузор кунем, илова намуд чемпиони UFC Хабиб Нурмагомедов. инчунин аз мухлисони тоҷик ба Хабиб Нурмагомедов сарпӯше бо тасвири Аҳмадшоҳи Масъуд супорида шуд. хушхабар дӯстон, Шараф Давлатмуродов варзишгари тоҷик аз бозгашти худ ба тагон хабар дод. Шараф Давлатмуродов рекордаш 13-3 дар турнири UFC, ки рӯзи 26 декабр дар Самара барпо мешавад, бо варзишгари бразилиягӣ Емуэл Атонир, ки рекордаш 3-7 мебошад, мубориза хоҳад бурд ва мо аз Шараф Давлатмуродов танҳо ғолибиятро интизорем. ин буд дӯстон видеои имрӯзаи мо. дар видео лайк моне, дар канал обуна шаве ва видеоҳои навбатиро аз ММА интизор бошед. хайр.